салом алайкум дӯстон ва подписчикони азиз ва касоне ки айни ҳол моро тамошо дорем. Дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад ва ҳар ки ҷое бошем дӯстон худованд нигаҳбонтон бошад. Ва инак дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз як секрети валики краскакунӣ мумкин баъзеётон надонед, не ки иншаалло баъди ин навор ҳаматон бохабар мешавед. Ва дӯстони азиз, вақте мехоҳем эмулсия бизанем стенара ё потолока, вақте баъди эмулсия задан ҳам танаи деволо чӣ хел гунтаи шикофак ё ки патак метавад, шумо намедонед ки барои чӣ эмулсияро мешӯрен, клеш ҳам добавить мекунед, любой коршам кунед, все равно ҳар ҷо патак метавад, тари донача мебирояд танаи девол. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, шумо бояд як кор кунед пешаи валика тар кардан дар эмулсия ё краска задан фарқ надорад. Пешаи тар кардан шумо аввал дӯстони азиз ана ин валика ҳозир клёнка шавоӣ кунем, бохоҳем ки стенаам хеле ҷазир нашавад. Дӯстони азиз, аввал валика танаи ҳамин валики нав гирифтагем, танаи ҳамин валика дӯстони азиз шумо метавонед малярни скотч бизанед. ҳамин хел малярни скотч ҳозир мо мезанем дӯстон. ина танаи ҳамин валика як курадна ягон ҷои валик холӣ намонад. дӯстони азиз, ҳамаи ҷоша малярни скотч бизанед. скотч клёнкагӣ неяд дӯстони азиз, малярни скотч бизанед, малярни скотч хубтар айбо. мумкин ира баъзеҳо бидонанд, ҳамаи шумо не ки намедонед дӯстони азиз. Амое ки устон сар кор доранд дар красказанӣ ва кору бори строй кардан онҳо медонанд, лекин ҳама намедонанд дӯстони азиз. ина баъд аз скотч задан ҳам хел валика то метӣ. ина дӯстони азиз, мо скотч задем валика, ягон ҷои валики мо ина холӣ намонд, ҳама ҷош скотч задагиаст дӯстон. ҳам хел то метем соқати скотча, валика конкретно меҷихем, ҳам хел тоуш метем дӯстони азиз, чтобы ки скотч биқапам патакҳои лишни ҳамин валика скотч дар танаш мекана мегира. баъд аз патакҳои лишниро вақти скотч гирифтак, шумо ба ҳазур метавонед эмулсия ва краскатонро бизанед бе проблема. ҳозир скотча ҳуй мекунем дӯстон. скотч дар ҳози як дақиқа. скотче ки задавдемеш бо обратно ҳуйш мекунем. ина бародаро метавад ё не намедонам, танаи ҳамин скотчи мо дар ина патакҳои ҳамин валик ҳастай. ҳамин короче латҳои лишниш, пашмакҳои ҳамин лишниш танаи скотчда меояд дӯстони азиз. ина агар битова. хулос гап валики короче рангзани краска эмулсия фарқ надорад, ҳам қадар секрет дорад дӯстони азиз. амира пешаи краска задан ё ки эмулсия задантон ҳатман як бор ҳамин валика скотч кунем, баъдан скотчона бигирем, як бешхен тоушен конкрет, баъдан скотчона симат кунем бигирем, патакҳои лишиш ҳам хел меояд ва бепарво метавонед озод эмулсия ё краскаро бизанед. дигар на патак метавад ҷои краска задагӣ, на ягон ҷой хеле доначаи эмулсияворӣ мемонад. ба хотири ҳамин валика дӯстони азиз, ва дастгириро фаромӯш намекунем дӯстон, мисли ҳар вақта, чунки дастгирии шумо пешравии мо аст дӯстон. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. мо уже ба 1400 подписчик расидем ва ҳаматон миннатдорам ва чаккор. ва ҳам канали диюме ки мо кушодагием дӯстони азиз, ҳам канала дастгирӣ кунед. баъдан чӣ нархи тахта, шифр, чизе ки маххутона метавонед дар комментария бинависед. дар комментарияи мо ҳатман мо навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем.
کدام بازاری که معقولتونه یا که یکی جایی باشین میخوایم بازار خودتون نرخ نباشه ترسات کنیم بفهمین میتونید در اون کانال نو در کامنتاریش بنویسونید نام کانال سفرخان تیجی 1997 با سیلکش پایین ویدیو در ذکر پید میکنم دوستان حتما بدونید ابونه شید و یکی جایی باشین دوستان عزیز خداوند نگهبانتون باشه بچه‌های غریب خداوند همه وقت نگهبانتون باشه و ابشک تانتون درد نبینه دوستان عزیز و بچه‌های تاجیکستان دگی هم 1000 آمد برای دستگیریتون اینترنت تاجیکستان سیسه شما دستگیری میکنین ما را ای همتون میندارم 1000 آمد برای دستگیریتون و واقعی سربلند خانه آباد باشین دوستان عزیز خداوند نگهبانتون باشه باز یک بار دیگه 1000 آمد برای دستگیریتون دوستان